ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر لما تذل روحك قل يا ربي يا معز فإذا بك تنهى وتأمر كريم لما يغفر. ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастед. ҳамаи шуморо ба каналмон хушомадид мегӯям. нури дида тоҷи сар. имрӯз мехоҳам шуморо боз бо як канали апаҷон шинос кунам ки номи канали апаҷон моҳи мир аст. дӯстони азиз, апа хӯярои меҳрубон, дар канали ин апаҷон ҳамаи чиро дида метонен. канали апаҷон влогови каналай, ранги канали худам. дар канали апаҷон беҳад пухтупазҳои лазиз дида метонен. дӯстони азиз, апаҷон қатъи аҳли оилашон дар ҳамин ғарибӣ, яъне дар Россия кор ва зиндагӣ мекунанд. дӯстони азиз, соҳиби 4 фарзанданд. биен ҳама каса дӯстони азиз, ҳамин апаҷонам камтарак дастгирӣ кунем, барое ки ҳамаи ҳамин блогерҳо ба умед канал мекушоянд. ҳатман дароен ба канали ин апаҷон обуна шавен. биен ҳама каса апаҷона дастгирӣ мекунем, то ки каналшон 1000 шава. беҳад тортҳои бамазза тайёр мекунанд. дӯстони азиз, рецептоша ҳамаша бо забони тоҷикӣ худмон фаҳмондагиянд. силкаи канали апаҷона дар якум комментария закрепид мекунам. ҳатман дароен обуна шавен. аз номи канали мо саломи гарми ҷӯшон расонед. пешакӣ ба ҳамаи шумо раҳмати калон. дӯстони азиз, барое ки чанд каналҳои духтароро ман ба шумо тавсия дода истам, шумо сухани мара рад накарда обуна шуда истед. дӯстон, аз ҳамаи шумо миннатдорам. имрӯза навори мо сар мешавад аз ҷои кори модарҷоном, барое ки ман мехоҳам дар ҳамин навор ба чанд комментарияҳои ҳар хела ҷавоб диҳам. дӯстони азиз, мехоҳам ба ҳамин комментария апамай хоҳармай ҷавоб бигӯм. якумаш ин ки мо пули квартира наметием. ана пули квартира 3 сола дар ҳамиҷаим додагӣ нестем. худо ба ҳазорон бор шукр. хеле вариантҳо ҳар кас дар намеғалта. бо нависондиям ки мақсад шумо иқа чизҳо карда мехӯретон. охи мо иқа чиза мехӯрем ки барое ки шавҳарам дар берун, дар хунук, дар криша кор мекунад. хеле чизое ки шоҳона мо шоҳона чиз намехӯрем. хай ҳама мехӯрдагӣ чиза хай мо ҳам мехӯрем. ба фикрам ин апам фикр мекунад ки мо хай дар иҷа ката мехӯрем, гӯдакҳои ман гушнаҳанд. шукронаи аллоҳ, гӯдакҳои ман ай модар хушрӯ мехӯранд. хонаи бегона дар нестанд, хонаи бобош қатъи бибиш данд. ягон ҳамин одамои ғарибӣ омадагиянд. ягон инсон ай хурсандиша омадагӣ нест. барое ки ҳамаи мо медонем ки зиндагӣ дар тоҷикистон чӣ хел вазбинай. барои ҳамин дур аз падар модар, дур аз фарзандо, ҳама ба ғарибӣ нияти коркунӣ қатъи омадагиай. дӯстони азиз, чанд нафар як савола додагиянд ки барои чӣ гӯдакотона намеёрен. барое ки гӯдакҳои ман шаҳодатномаашон ҳамаш дар дасти манай. вақте ки ман гражданство да супоридам, гӯдакомам ҳамроҳи худам қуш карда супоридам. гуфтан вақти гирифтан омади паспорта ҳатман шаҳодатномаи гӯдакотам биёр, барое ки оригинал шадида баъд мисол документошон наметиҳанд. барои ҳамин документошон ҳозира шуда дар дасти манай. насиб кардагӣ боша иншааллоҳ то 20 марта ки паспорт нагирифтам, срочна гӯдакома документашона роӣ мекунам, аиҷа баъд дадам гирифта мебиёранд. видеои гузаштам да ман беҳад зиқ шида будам. дӯстони азиз, аз ҳаматон миннатдорам. ҳама ҳақто мара дастгирӣ карден, суханҳои хуб гуфтен. дӯстон, хела сабук шида будам. ҳамунҷа да касоне ки беҳад зиқ шидан аз шумо бахшиш мепурсам. апа хӯярои меҳрубони ман, намедонам ба ҳамин комментария чӣ ҷавоб бигӯм. ира бинен чӣ навистай. шу гуфта мемурен ки бо шуотон ягон каса наёвад. توبه کردم میگن ای فرزندم، میگه شو میگه شما در ضرورای میگن
тӯба кардам. Хай идаха ягон гапи безеб намегем, барое ки хай хеле одамо ҳам кам ҳамин комментарияҳоро меган ку ҳамаш бо комментария хуб шава, ана созаю хеле бо комментариҳо ки бо хушрӯтар мешавада. Хай барои ҳамин ман ин комментария да ягон чиз намегӯм, ҳаволаша ба худо месупорем. хеле комментариҳоро ҳамин фақат занако менависам, барое ки ҳамин 10800 чанда подписчик дорам. ана аксарияти ҳамиҳо ҳама занако-ҳанд, барое ки ана мардако видеоҳоро то охира ягон кас тамошо намекуна. меоянд хай ҳамин блогерҳо ҳастанд, меоянд лайк мемонанд, мебуроянд мераванд. хеле бигем ки видеоро то охира гӯш карданд, гӯш намекунанд. хостам камтарак навори тӯи хешмона ба шумо пешкаш кунам. дӯстони азиз, ина ин шаҳай омада истай, иш очашай, очаш духтари тағои ман мешава. тӯй дар Санкт Петербург шудагиай, марҳамат тамошо кунед. گفتم وطنم دلم ز غم گریان شد، گفتم وطنم دلم ز غم گریان شد، گفتم چمنم سینه علویستان شد، گفتم چمنم سینه علویستان شد، گفتم وطنم دلم ز غم گریان شد، گفتم وطنم دلم ز غم گریان شد، گفتم چمنم سینه علویستان شد، گفتم چمنم سینه علویستان شد، گفتم که کنم حکایتی قسمت خویش، گفتم که کنم حکایتی قسمت خویش، گپ در دهنم سوخت زبان بریان شد، گپ در دهنم سوخت زبان بریان شد. دنیا دنیا دنیای بی وفاست، دلها دلها دلهای پر جفاست. دنیا دنیای بی وفاست، دلهای پر جفاست. دنیا عجب عجب دنیایست، دنیا عجب عجب دنیایست، هر جا کی روی عالمی سودایست، هر جا کی روی عالمی سودایست. خواه مردی مسافر است، خواه مردی فقیر، خواه مردی مسافر است، خواه مردی فقیر، درد به دلش یا به سرش غوغایست، درد به دلش یا به سرش غوغایست. دنیا دنیای بی وفاست، دلها دلهای پر جفاست. دنیا